муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Мавсар Евлоев ва Арнолд Ален дар коркар қарор дорад ва метавонад ки моҳи январ баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье гуфт ки Алҷеймин Стерлинг сазовори реванш аст. Алҷеймин Стерлинг ба ман писанд аст. дар навбати аввал барои он ки ӯ омода аст ки зидди касе ки набошад, дар куҷое ки набошад ва кае ки набошад муҳориба гузаронад. ӯ чемпион буд ва ӯ бо ҳама муҳориба гузаронд. барои ӯ фарқ надошт ки зидди кӣ. аммо барои ӯ соҳиби реванш шудан хеле душвор мешавад, чунки агар Шон Омели бо ӯ ҷангидан нахоҳад, пас Омелиро ягон кас маҷбур карда наметавонад ки ин муҳорибаро қабул кунад. оё ин кор адолатона аст ки ба Стерлинг реванш намедиҳанд? ман фикр мекунам ки не. ман ҳатто гуфтанем ки ин кор тамоман аз рӯи адолат нест. Алҷеймин бояд ки барои унвон муҳориба гузаронад, бояд ки ба ӯ ин реваншро диҳанд, лекин фикр мекунам ки ин кор намешавад, чунки Омели ба қафо назар намекунад, гуфтааст Кормье. хотиррасон мекунем ки Шон Омели дар турнири UFC 292 Алҷеймин Стерлингро дар дуюм раунд ба нокаут равон карда чемпиони нави вазни 61 килограмми UFC шуд. довталаб барои камарбанди вазни сабук UFC Чарлз Оливейра гуфт ки зидди чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский муҳориба гузаронидан мехоҳад. дер боз мешавад ки ман фикри ба вазни ним сабук баргаштанро дорам. агар ки муҳориба бо Ислам хуб гузарад, пас ман ба вазни ним сабук мефаром ва бо Волкановский муҳориба мегузаронам. аммо ҳозир ҳамаи фикрҳои ман танҳо дар муҳориба зидди Махачев аст. ояндаи карьераи ман аз бисёр чизҳо вобаста аст, ҳамчунин молиявӣ. агар ки ҳамаи кор хуб ба анҷом расад ва ба ман маблағи хуб пешниҳод кунанд, пас ман ин корро 100% мекунам, гуфтааст Оливейра. ногуфта намонад ки Чарлз Оливейра пеш дар вазни ним сабук яъне 66 килограмм баромад мекард ва ӯ дар ин вазн чандин муҳориба гузаронидааст. дӯстон, агар муҳорибаи онҳо баргузор гардад, ба фикри шумо Оливейра Волкановскийро шикаст дода метавонад ё ин ки Волкуро ман мекунад? метавонем фикротона дар комментария нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чӣ гуна ки аллакай ҳамаамон медонем варзигари тоҷик Фаридун Одилов дар якдуфинали гран-прии Эсия дар вазни ним вазн бо Михаил Махнаткин вомехӯрад. аммо то имрӯз саҳнаи муҳорибаи онҳо маълум набуд ва шаби гузашта ташкилоти ACA расман саҳнаи ин муҳорибаро эълон карданд. акнун Фаридун Одилов бо рекорди 17-2 дар якдуфинали вазни ним вазнини ACA бо варзигари рус Михаил Махнаткин бо рекорди 15-5 вомехӯрад ва муҳорибаи онҳо рӯзи 24 декабр дар турнири ACA 168 баргузор мегардад. бояд қайд кард ки ғолиби ин муҳориба ба финал мебарояд ва баъд барои камарбанд ва $1 миллион қувваузмоӣ мекунад. айни замон Одилов 9 ғалабаи пайдарҳам дорад. ана рақиби ӯ Михаил Махнаткин бошад 4 ғалабаи пайдарҳам. Махнаткин дар ташкилоти ACA як муҳориба гузаронидааст ва дар он пирӯз шудааст. Фаридун бошад дар ташкилоти ACA аллакай 3 муҳориба гузаронида дар ҳамааш дастболо шудааст. акнун Фаридунро рақиби пуртаҷриба дар симои Михаил Махнаткин интизор аст ва мо ба Фаридун бурдборӣ хоҳонем ва албатта ки ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. фикру ақидаҳотона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.